ин гурӯҳ сокинон барои гирифтани либос ва баъзе ашёи дигари пайвандони маҳбусашон назди маҳбаси рақами 1 душанбе омаданд. хабари интиқоли зиндониёнро ба маҳбаси нави шаҳри ваҳдат аз забони наздиконашон шуниданд. мара бачаам даъват кард ки биё пушо кома бигӣ моро дигар ҷо мекучонанд. барои қа хестам омадам айхати райони вахшима. баъзе хонаводаҳо умед доранд ки бо иваз намудани макони нигаҳдории маҳбусон дар ҷойи нав шароиташон беҳтар хоҳад шуд. ман рафтам дидам беҳтарай ҳама шиносам ҳамунҷа кор мекунам ки беҳтарай гуфт айчем ҷаро ҷош созай. аммо барои баъзе аз наздикони маҳкумшудаҳо кӯчонидани маҳбас ва ё интиқоли маҳбусон ба ҷои дигар чандон аҳамият надорад. фарқияте надорад, ҳамаш турма фарқиш нест. иҷай куҷое ки боша набоша турма. маҳбаси нав дар паҳлӯи роҳи душанбе ваҳдат дар 15 километрии маркази пойтахт ҷойгир аст. он бо гранти иттиҳоди аврупо ва созмонҳои байнулмилалӣ сохта шудааст. дар маҳбаси рақами 1 душанбе аз шаҳри мавзӯъ худдорӣ намуда танҳо хабар доданд ки молу ашёи маҳбусон ки ба хонаводаҳояшон дода шуд пас аз ҷойгир шудан дар ҷойи нав дигарбора ба онҳо дастрас мешавад. дар робита ба бунёд ва шароити маҳбаси нав дар шаҳри ваҳдат вазири адлияи тоҷикистон 2 рӯз қабл зимни як нишасти матбуотӣ хабар дода буд. муассисаи ислоҳии седроб 1 ки дар маркази шаҳр воқеъ буд дар ҳудуди шаҳри ваҳдат сохта омода шудааст ва ин рӯзҳо омодагӣ барои кӯчондани маҳбусон аз ин ҷо рафт истодааст. ҳомиёни ҳуқуқ пайваста аз вазъи зиндонҳо аз ҷумла шароити баъди нигаҳдории онҳо нигаронӣ мекунанд, вале мақомот ҳамвора вуҷуди шиканҷа дар муассисаҳои ислоҳиро рад кардаанд. маҳбасҳои тоҷикистон солҳои 50-уми қарни гузашта аз сӯи ҳукумати шӯравӣ сохта шудаанд ва ба қавли масъулон бояд бо шароити имрӯза мувофиқ карда шаванд. омори маҳбусон дар зиндонҳои кишвар дар гузашта ҳудуди 10 000 гуфта мешуд.